талаб мекунам ки гардонам фарзанди мана. Фарзандои солими Тоҷикистон куҷош ки фарзанди ногирони мана мебарам. Маҳбуба Раҳматова, сокини шаҳри Истаравшан ва модари Меҳровар Усмонови 23 сола мегӯяд, рӯзи 26 ноябр писарашро маъмурони ҳарбии шаҳри Конибодом ба комиссарияти ҳарбӣ бурданд. ба гуфтаи модараш, Меҳровар он рӯз барои кӯмак ба назди падараш рафта буд. Вай саҳат хӯрок хӯрда наметавонад. Болои ин бо ҷарроҳишто буд, атрофи Мардина ҷарроҳиштагӣ буд. Зирениш паст рафта истод. Ман рафта ҳама духтурои замонави ба ҳама ҷо муроҷиат кардам. Ин шифо намешавад, давоношаванда аст. Фақат ин эҳтиёт мекунед, питаниша нағз мекунед, аз паи фарзандатон мешид питан. ба гуфтаи модари Меҳровар, то ин дам борҳо кормандони комиссарияти ҳарбии шаҳри Истаравшан кӯшиши ба хизмати ҳарбӣ бурданашро карданд, вале табибони комиссарият бо сабаби бемориаш иҷоза надоданд ки ин кор сурат бигирад. бо вуҷуди муроҷиатҳои пайвандони ин ҷавон ба мақомоти назоратӣ, шоми дирӯз ӯро ба қисми низомии ҷониби шаҳри Душанбе бурданд ва аз хуруҷи бемориаш нигарон ҳастанд. Прокуратура муроҷиат кардам ва инҷа военкомат омадам, муроҷиат кардам. Ҳеҷ ки гапа ман гӯш намекунанд, ягон кас аҳволам намепурсанд. Ҳукумат рафтам, гашта мани военкомат гусел кардам. ҳамунҷо равед, мо шумо дида мебуроем. Агар ҳамун муовини прокуратура гуфтанд ки ва дида мебуроем, агар бачат касал бошад, дар ҳақиқат мо бояд анализ кара, гурдаҳош касал, якташ об гирифтагӣ, якташ васеъ шудагӣ, гуфтанд ки мо дида мебуроем, шумо ба ташхиси анализ нишон метем. Гуфтанд на ташхиси духтур, на чи. мақомот қазияро шарҳ надоданд, аммо ҳамвора таъкид мекунанд ки шахсони беморро ба аскарӣ намебаранд. дар Тоҷикистон 2 моҳ боз мавсими даъвати ҷавонони аз 18 то 27 сола ба артиш ҷараён дорад. чанд рӯз пеш мақомот аз иҷрои қариб 90% нақшаи гусели аскарон ба хизмати ҳарбӣ иттилоъ дода буданд, вале дар рӯзи охирини даъвати тирамоҳӣ масъулин иттилоъ надоданд ки ин нақша пурра шуд ё не. мақомот ҳамасола гузориш медиҳанд ки аксари ҷавонон ихтиёрӣ ба артиш мераванд, вале шикоятҳо аз сарбозшикор ё аблава кам намешавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.